салом, як хабар. Бонки Авроосиёгии рушдгӯ соли оянда барои сохтмони нерӯҳои барқи оби Роғун ба Тоҷикистон маблағи $130 миллион ҷудо менамояд. Дар ин бора гуфтушунидҳо бо ҳукумати Тоҷикистон ва дигар ташкилотҳои мададрасон фаъолона идома доранд. Яке аз мудирони ин бонк гуфт ки бунёди нерӯгоҳи барқи оби Роғун на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои тамоми минтақаи Осиё муҳим ва зарур мебошад. Бояд гуфт ки дар аввали моҳи декабр фонди Саудии рушд барои идомаи корҳои сохтмонии Роғун ба Тоҷикистон маблағи $100 миллион қарз ва бонки Осиёгӣ сармоягузории Чин бошад маблағи $500 миллион қарзи имтиёзнок ба Тоҷикистон ҷудо намуданд. То имрӯз барои бунёд намудани ин иншооти аср зиёда аз $2 миллиард 800 миллион ҷудо гардидааст. Интизор аст ки сохтмони Роғун дар соли 2031 пурра ба анҷом мерасад. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.